нигоҳ кунед, ин дору номаш систит энурез барои кӯдакое ки шаво дар ҷогашон тар мекунанд ку барои аваёй одамои калонеро ки тар мекунед шумодан фоида дорад. хулоса кадомеро ки ҳамин мачивои бузургш хунук гирифтага бемори систит шидага бемори энурез шидага дору барои аваёй беҳад доруи хубай. соли гузашта ӯ карати тоҷикистон рафтанам як ҳамин дору як нафар да бурда будам бовар ки сахт результат додагия. баъд иҷада бо ҳастай дору барои простатит киҷо шуд. ина простатит барои одамое ки мардакое ки хунук гирифтагӣ дорем бемории простатит шидагиен ку мақсадам пешовтона дошта наметонен ё ки хунук гирифтагӣ дорену простатит геморрой баъд хронический простатит умуман барои ҳамин касалиҳои хунук гирифтагӣ инам доруи хубай